Ассалому алайкум дӯстон, мардан тамошобинои канали Саудо ТВ. Мо дар шаҳри Ваҳдат дӯстон қарор дорем. Омадем баҳри шумо ҳамон нафарое ки комментария кардем, нафарое ки аз Ваҳдат хонаи арзони тайёр гуфтесен, мармад ман навуруш мекунам баҳри шумо дӯстон. Лайкаро монен, подписатсия кунен. Сехонага квартира дар этажи панҷум дӯстон. Беҳтарин вариант назди военкомат, лаби роҳи Калон, хоб мактаб, масҷид, бозор ҳамаш дӯстон. Навора тамошо кунем азиз. Бачакҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, бор ҷамъ кардани хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. Агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон. Байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан мерава. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад. дӯстон марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозим да ба дили пир бовар кунед. бача азиз, боротон роҳӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад. дӯстои азиз ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал шудаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментария дар омада тамошо. ин тараф роҳ ба сӯи Файзобод, ин тараф Ваъдат мешава, гардиш Чуқайша, инҷа дӯстон Чуқайша, ана ми доми мо дӯстон азиз, ин суроҳ мешава, ин тараф военкомат, хидматрассониҳо дӯстон азиз, марамат. аз тараф мерам дохил ба дом мешам, бо навор мекунем дӯстон. Азиз, сам панҷум этаж биромадем, ина марамат. Ина дари главни, ина главни дар, калидор, як хона, ду хона, се хона мешава. Ина ҷа чизи интересияй, мақсад зивандок часпондиям, ишам мақсад гуфтем, бигем то. Хоби ҳолат. Вақти омадем дӯстон, тарафи дасти роста мешава баня ва ҳоҷатхона. Як ҷоя. Ина дӯстони гиромӣ, марамат. инҷа дӯстон кухни буд, кухнира хона кардам. Ай кадом сабаб? Ай сабабе ки ҳами думои советӣ бача азиз, чӣ мегӯям, балкони калон дора. Ина балкома калониша бинем. 8-6 короче калон дадем хулоса. Ина инҷа тараф военкоматай, хай бо дом шесай, мактаб, масҷид, бозор ҳамаш ҳастай. Бу тараф бо далчи роҳ, шоҳроҳ ай дӯстон азиз. Ина бардор азиз, ина ҳолат. Буд як хона, баня ва ҳоҷатхона буд. Мақсад ки барои шумо ҳолат кардем. Ай дӯстон азиз, боз хонаи дуюм. марамат дӯстон, хонаи дуюм хона, тиреза ба балкон пайваст. ина ҳолат. тирезаи балкон бинем дӯстон азиз. хоб, левстр, потолок. инҷа бои қадар мои калон. Абоиша бинем дӯстон, абоиша. инҷа дӯстон сеюм хона. ина марамат дӯстон азиз. хонаи се. сеюм хона дорои телевизор, дорои кондитсионер, люстр, потолок. ина ҳолат. ина дӯстон берам. марҳамат. берам. ҳама дом. парваризки антена. дӯстони азиз, нархи хона 400,000 сом бо муомила мешава. Ман адреса бо ябор мегум. Шаҳри Ваҳдат, хоб назди военкомат, кӯчаи Давлат Барод 5 дӯстон, чӯ қайша дӯстон, нигоҳ кунед, чӯ қайша назди военкомат. Дар инҷа дӯстон як та военкомат ай. Хоб се дар хона буд.
масъалаи квадратша хай дӯстон азиз аниқ натонистем карда, чунки хай соҳибмулк худаш мақсад дӯстон азиз бо далчи занг мезанед мегӯяд се дар хона дӯстон азиз 400 000 бо муомила дора. рақамҳои соҳибхонаро экрани шумо занг занед масъала кунед. баъдан барои реклама ҳам муроҷиат кунед. номерои ма барои реклама, номерои соҳибхона мондагӣ. дӯстон лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. иншоалло ки хона савдо мешавад. кадометон да мисол лозима маълумот беҳтарин вариант баҳри шумо дӯстон. зинда бошед. саломат ки моро шумо тамошо мекунед.